Баҳри фарзанд бувад зинда падар, ки чунин расм варо аз падар аст. Аз азал ин гуна рафтааст ӯ, сахтгирии падар коргар аст. Падар аз меҳр чу бозад ба писар, ҳамчу бозича ба дасти писар аст. Ҳар ки ҷиддист ба таълиму ба меҳр, ҳурмату қадр варо бештар аст. Ҷилваи ӯ сӯзиедои худост, ҷаҳдам гоҳ гаҳе барҳадар аст. Рашкат аз гавҳари маҳзузи чӣ рӯз, ки варо ҷавҳари зоти дигар аст. Баҳри фарзанд бувад зинда падар, ки чунин расм варо аз падар аст, аз падар аст. Бо арзи адаб ва эҳтироми хоса нисбати ҳар кадоми шумо бинандаҳои некбини телевизиони Сафина, барномаи фазо аст меҳмони хонадони шумо ва мо хеле хушҳол ҳастем азизон, ки бо таҳияи барномаҳомон меҳмон мешавем дар хонадони шумо. Дӯстони иззатманд, мо низ дар барномаи имрӯзаамон меҳмон дорем ҳунармандон ва ромишгарони ансамбли фалаки ба номи устоди зиндаёд Одина Ҳошим, ки дар филармонияи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев фаъолият мекунанд. Ман ҳар кадоми шуморо хушомадед мегӯям ба телевизиони Сафина, ба барномаи фазо. Ва дар паҳлӯи ман нишастанд овозхони ин ансамбл Ҷумъахони Расул, ки таронаи аввалро аз эҷодиёти устод Сафар Аюбзодаи Маҳзун сароиданд, ки хеле олӣ буд, хеле таъсирбахш буд. Ҳамчунин дар паҳлӯи дигари ман нишастанд Акрамхон Давлатзода, ҳамсоя ва дӯсти устод Сафар Аюбзодаи Маҳзун. Шумо имкон доред, ки ба дӯстонатон, ба хонаводаатон, ба ҳаққу ҳамсояҳоятон салом бирасонед, пайғом бифиристед. Ва ин шом азизон, барномаи мо куллан аз эҷодиёти устоди зиндаи устод Сафар Аюбзодаи Маҳзун пешниҳоди шумо мешавад, ки гумон мекунам ранги дигар дорад. Хоҳиш мекунам, имкон доред салому паёматонро бирасонед. Салому дуруди худамро ба тамошобинони телевизиони Сафина ва ҳамчун барномаи фазо мерасонам ва миннатдори худамро ба шумо мерасонам, бародари азиз, ки моро даъват кардед ба ин барнома. Саломат бошед, ташаккур. Дар телевизиони Сафина ҳамеша барои ҳунармандони асил боз аст. Мо барои ҳамкорӣ ҳамеша омода ҳастем. Ба шумо низ ташаккур, ки бо мо ҳамкорӣ мекунед. Шумо низ, меҳмони азиз, акои Акрамхон, имкон доред, ки салом бифиристед ба мухлисон, ба ҳаводорони барномаи мо, ба дӯстони худатон. Сараввал изҳори миннатдорӣ ба кормандони муассисаи давлатии телевизиони Сафина, ки чунин шоирони ватансарои миллатро ёд мекунанд, чунин барномаҳои тарбиявиро ташкил мекунанд, ба аҳолии Тоҷикистон пешкаш мекунанд ва баъдан салому дуруди худро ба ҳама миллати тоҷик, ба ҳама онҳое, ки ба адабиёт, ба сухани воло шавқ доранд, арҷ мегузоранд, мерасонам, хусусан ба мухлисони Маҳзун, ки дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ Маҳзун мухлис дорад. Ҳамаи онҳо ба салом мегӯям. Саломат бошед, ташаккур. Хуб, шумо ки дӯсту ҳамсояи устод Сафар Аюбзодаи Маҳзун ҳастед, биед якам суҳбат мекунем, ки акнун устод воқеан як хислатҳои хуби инсониро доро буданд, як нафари бисёр хоксор буданд, як шоири бисёр тозаэҷод буданд, тозагуфтор буданд. Ва чун шумо дигар ҳамсоя будед, ҳамнишин будед, ман гумон мекунам, ки аз хотираҳои эшон чанде ёд кунед, айни муддаост. Хусусияти аз ҳама фарқкунандаи Маҳзун ҳамчун эҷодкор, ҳамчун шоир, ҳамчун драматург, ҳамчун нависанда, ҳамчун рӯзноманигори муваффақ, хусусияти аз ҳама фарқкунандааш, ки боиси пайдо кардани меҳру муҳаббати мо бо ӯ, боиси ҳамнишин гаштани мо бо ӯ гаштааст. Ман дар ҳамин умри худ, ки ба 58 расидем, дар ҳадди устод Маҳзун ин хел ҷавонмарди хоксорро ман надидаам. Ва ман аз ҳамин хоксорӣ, ҳамин фурӯтанӣ сабаб гашт, ки мо бо ӯ ҳамнишин шудем, бо ӯ дӯсту бародар шудем. Аз ҳисоби хотираҳо гирем, хотираҳо бисёранд. Ин кас дар деҳаи Дараи Оби Шӯрободи Шӯравӣ ба дунё омада. Дар синни 6-солагӣ падар оилаи онҳо ба деҳаи Боғи Ҳабиб кӯч мебанданд. Ба шаҳри Кӯлоб. Деҳаи Боғи Ҳабиб дар масофаи ниҳоят кӯтоҳ бо шаҳри Кӯлоб ҷойгир аст, лекин тобеи ноҳияи Муъминобод аст. Дар ҳамин ҷо таҳсилоти ибтидоӣ мегирад Маҳзун. Баъди хатми мактаби рақами 8-и ба номи Димитрови деҳаи Боғи Ҳабиб, донишгоҳи омӯзгории шаҳри Кӯлоб ба донишҷӯ мешавад, ба факултаи забон ва адабиёти тоҷик. Ва аллакай ки Маҳзун вақте ки син мактаби миёнаро, таҳсилоти ҳамагониро хатм карда, сазовори номи донишҷӯ шуду ба камол расид, ҳамин деҳае ки тақдир будааст, ки вай аз Шӯробод кӯч бастанд, дар ин деҳа зиндагӣ ихтиёр карданд, ман гумон мекунам, ҳамчун ҳамдеҳа, ки ба ҳамин ҳама паҳлӯҳои зиндагии Маҳзун, эҷодиёти вай, ҳамин деҳа бисёр таъсири бисёр калон расонид. Чун шумо дигар албатта бо эҷодиёташ ошноии хеле хуб доред, рафиқ будед ва аз ҳоли ҳамдигар бодарак будед, метавонед як ғазалашро инҷо қироат бисозед, то мо ва бинандаамон лаззат бардорем? 18 китоби, 18 маҷмӯаҳое, ки ба миллати тоҷик мерос гузоштанд, ки инҳо аз ибтидо то ба интиҳо пур аз тарбияву пур аз одобу ахлоқ, хизмат ба ин миллатанд. Дар ҳамин миён як асари насрӣ дорад, «Шарораҳои шавқ». Як ғазали ӯро ман қироат мекунам. Мегӯяд: «Дил дучори дард, дил дучори дард аз ранҷурии тан мешавад. Мард агар беор гардад, ҷонсарак зан мешавад. Аз фишори зиндагонӣ сахт гардад устухон, мум андар роҳи мошин ҳамчу оҳан мешавад. Шӯҳрати Рустам зи сеҳри килки Фирдавсӣ бувад, васфгар чун ӯ касе ёбад, таҳамтан мешавад. Мевадӯз аз боғ бо нармӣ намеояд бурун, неши хор аз по бурун бо неши сӯзан мешавад». Одамӣ дар вақти пирӣ мешавад бисёргӯ, санги ғелон поёни ҷар ғулғула афкан мешавад. Кулбаи эҳзони мо ҷонат фурӯзонад биё, дида одат гар кунад торик равшан мешавад. Андар ин боғи адаб, андар ин боғи адаб маҳзун макун шафқат талаб, нахли худрӯй ҳезум аз дасти табарзан мешавад. Имкон дорем дӯстони азиз, мухлисони барномаи фазо, мухлисони шеъри устод Сафар Аюбзодаи Маҳзун, як таронаи дигарашро аз ҷониби бародари азизи мо Ҷумъахони Расул мешунавем, баъдан суҳбат мекунем. Чун зарандӯзон ҳариси зарнаи шукрона кун, зин мараз як умр дарди сарнаи шукрона кун, зин мараз як умр дарди сарнаи шукрона кун. Бо амал чизе ки меобӣ манол аз бешикам, чун гадо талбанда бар ҳар дар наи шукрона кун, чун гадо талбанда бар ҳар дар наи шукрона кун. مردان کی امانت را خیانت میکند، بی وفا بر عهد یاران گر نئی شکرانه کن. بینی به دردان و مستان حیف گردد شیرین آب، با بدان هم جان و هم ساغر نئی شکرانه کن، با بدان هم جان و هم ساغر نئی شکرانه کن. جانیم از وثوق در ویرانه‌های تنگ و تار، جانیم از وثوق در ویرانه‌های تنگ و تار، مثل او به خانه و به در نئی شکرانه کن، مثل او به خانه و به در نئی شکرانه کن. چون زراندوزان حریصی زر نئی شکرانه کن. Ташаккури зиёд бародари азиз барои пешниҳоди тарона. Шумо ки дар ансамбли фалаки ба номи устоди азиз устод Одина Ҳошимов фаъолият мекунед, якам аз қисмати корҳоятон ҳарф бизанед. Тӯли 4 сол мешавад ки дар ансамбли фалаки ба номи устод Одина Ҳошим кор ва фаъолият карда истодаам ва таҳти роҳбарии устоди азиз Раҳматулло Ҳошимов. Аз устод хеле чизҳоро мо омӯхтем, устӣ. Ва тасмими мо ногуфта намонад, ки шодравон устод Сафар Аюбзодаи Маъзум ба мо амакмон мешид ва ростӣ дар тарбияи ин кас ҳам будем мо, чун дар як оила зиндагӣ мекардем, дар як ҷо ба расидем. Аксарияти сурудҳое ки ман эҷод кардам, худам эҷод кардам, аз ашъори устод Сафар Аюбзодаи Маъзун ҳастам. Бале, бисёр хуб аст. Ва дигар ин ки дар ансамбли яке аз ҳунармандони шумо албатта фаъолият мекунед, ки албатта устод Одина Ҳошимов ҳамеша дӯстдори маънӣ буданд, ҳамеша барои мардум маънӣ месароиданд ва ҳамеша ҳамин гуна таъкидҳо ҳам мекарданд, ки ҳунарманд бояд маънисаро бошад, ҳунарманд бояд як нафаре бошад, ки пас аз маргаш ӯро ба некӣ, сурудҳояшро ба некӣ ёд кунанд ва бигӯянд, ки воқеан ҳамин ҳунарманд аст дигар. Ва ин дар оянда барои ҳунарманд як ному як ифтихори хуб меоварад, вақте ки мо дар қолаби маънӣ шеър эҷод мекунем, мо дар қолаби маънӣ суруд эҷод мекунем. Ин дигар манфиати беш дорад барои бузургдошти ояндаи мо. Саломат бошед. Кӯмакҳои аҳли ҳунармандон, ромишгароне ки масалан дар паҳлӯи шумо ҳастанд, чӣ гуна аст? Бубинед, қариб тамоми созҳои мусиқии миллӣ дар ин масалан ансамбли шумо дида мешавад. Чӣ гуна кӯмак мекунанд вақти омода кардани таронаҳо? Рости як ансамбли такмилёфтаи бақуввати ин даргоҳ ҳастем. Дуруст, бале, чун дар ансамбли шумо ман нафарон низ ҳастанд, ҳамагиашон хатмкардаҳои консерваторияи миллӣ ҳастанд, ҳамашон ҳунармандоне ҳастанд, ки дигар аз уҳдаи навозишҳо хуб мебароянд. Бале, хуб, ташаккур Ҷумъахони Расул. Ва ба андешаи шумо ҳунармандоне ки масалан ҷавон ҳастанду аз эҷодиёти шоирони классик ва ё ки шоирони муосир суруд эҷод мекунанд, суруд пешниҳод месозанд, ки он воқеан аз як гӯшаи тарбия ҳаст, чӣ гуна масалан ба рушди ҳунарашон таъсир мерасонад? Чун шумо дигар як фарде ҳастед, ки бо шоирон ҳамнишинӣ доштед, бо нафароне ки илму дониш доштанд ҳамнишинӣ сол доштед. Бо Маҳзун ҳамнишин будем. Бале. Ман аммо агар диққат кунем, дар баробари ин қадар корҳои давлатдории бисёр, пешвои муаззами миллат, президенти мамлакати мо иловатан ба ин қадар заҳматҳои давлатдорӣ боз рӯй овардан ба саводнок шудани ҳамин миллат, насли наврас. Ҳамаи ҳамин ба хотири оне ки ҳамин ҷавонон дар як рӯҳияи дуруст тарбия ёбанд, асли худро, насли худро шиносанд, ба роҳи дуруст раванд, дар як рӯҳияи мисол ватандӯстиву паҳлавониву қаҳрамонӣ ба воя расанд. Ин қадар ҷавонони мана Ҷумъахон овозхони имшабаро имрӯзаро мо медонем, ягон шеъри каммазмун ин касон намехонанд. Чуноне ки шумо гуфтед, мана ин мусиқанавозон ҳама дар сатҳи касбӣ, айни замон дар тарбияи ҳамин ҷомеа имрӯзаи пуртазод бисёр шумо ҳиссаи мондагор гузошта истодаед. Саломат бошед, ташаккур. Хуб, бештар чанг ба кадом мавзӯъҳо мезаданд устод Маҳзун? Устод Маҳзун дар ҳама мавзӯъҳо гуфта шудааст. Мана дар миёни ҳамин маҷмӯаҳову ҳамин як маҷмӯаи шеърҳояш таронаи ифтихор ном дорад. Соли 2011 аз чоп баромада ба дасти хонанда расидааст. Анамин таронаи ифтихораш ба аз ибтидо то ба интиҳо ҳамин маҷмӯа дар мавзӯи ватан, истиқлолият, парчами ватан. Ҳамон вақте ки ҷашн гирифтани рӯзи парчам дар ҷумҳурии мо ба анъана даромад, ҳамин шеъри парчами ватани Маҳзун беҳтарин дар ситоиши парчами ватан аз Маҳзун ба ҳамин мазмун бахшида ба истиқлолият, ваҳдати милливу ҳамин китоб ҳамин хел мавзӯъҳоро дар бар мегирад. Бозам бинандаи мо гумон мекунам, ки мунтазир аст, ки аз эҷодиёти Сафар Аюбзодаи Маҳзун Ҷумъахони Расул таронаи дигарро месарояд ва мо фурсат дорем дар ҳамин шоми зебо, ки якҷоя бишнавем. Эй ки мепурсӣ дар ин дунёи дун чунем Резачини суфраи як зумраи дунем мо. Резачини суфраи як зумраи дунем мо. Гарди мо дар осиёи зиндагӣ афсӯс нест. Гарди мо дар осиёи зиндагӣ афсӯс нест. Тира хоки рӯи роҳи чархи гардунем мо. Тира хоки рӯи роҳи чархи гардунем мо. نقل نوش مخره من خوردم را مخرد. نقل نوش مخره من خوردم را مخرد. در نظر مستیم ما دل پر از خون ما. در نظر مستیم ما دل پر از خون ما. از تهی دل خنده‌ای ما را نمی‌بیند کسی. از تهی دل خنده‌ای ما را نمی‌بیند کسی. از فریب و فتنه و آزار محزونیم ما. از فریب و فتنه و آزار محزونیم ما. Саломат бошед, ташаккур. Шумо бигӯед ки эҷодиёти устод Сафар Аюбзодаи Маҳзун дар тарбияву дар соҳибдониш кардану дар адабиёт дӯстдор кардану дар шеър дӯстдор кардану дар наср дӯстдор кардани насли ҷавон чӣ таъсир мегузорад? Вақто ки соли 82-юм 81-ум мо дар синфҳои 7-8 таҳсил мекардем, устод дар рӯзномаи вилоятии роҳи Ленинӣ мудири шӯъба буданд. Як муаллими бисёр дӯсти қарини наздик, бисёр муаллими боқувват, Амирхон Раҳмонов, муаллими адабиёти мо буд. Дар кружоки адибони ҷавон дар мактаб ташкил шуда, Маҳзун иловатан ба ҳамун мудири шӯъбагии ҳамун рӯзномаи вилоятиву он қадар серкориҳо ба тариқи ройгон ҳамин кружок бомада ҳамин шогирдонро мегуфт ва ҳиссаи ӯ ҳамин аст ки аз ҳамун шогирдони ҳамун кружоки адибони ҷавоне ки Маҳзун дарс додааст, нозукиҳои шеър омӯзондааст, оиди наср таълим додааст, шумораи зиёди онҳо ҳозир дар макотибҳои олӣ муаллиманд, номзади илманд, ҳатто доктору профессоронанд. Дар телевизионҳо, шабакаҳои гуногуни телевизион шогирдони Маҳзун кор мекунанд, фаъолият мекунанд. Ҳамин хел ҳиссаи Маъзун барабас, меҳнатҳову заҳматҳои эҷодии Маъзун барабас нарафтааст, бисёр меваҳои ширин ба миллат ҳадя кардааст. Баъд як мавзӯи дигаре ки Маъзун дар эҷодиёти Маъзун бисёр дар маркази мавқеи марказӣ мегирад, Маъзун бисёр ғанимат доништани умрро ба мисли классико ҳар бисёр шеърҳош ба ишора мекарданд, ишора мекунад, таъкид, ҳушдор медиҳад ки умр гузарон аст, шумо инро ҳис кунед, вақтро ғанимат. Як ғазалаш дар ҳамин мавзӯъ, агар шумо иҷозат диҳед. Бошад, мешунавем. Мегӯяд: хуш бувад рӯзе ки бо ёрони ҷонӣ бигзарад, хуш бувад шоме ба ишқу дилситонӣ бигзарад, чист он шодӣ ки ғам меоварад фарҷоми он, ғам чу шодӣ оварад бо шодмонӣ бигзарад, оламеро метавонад барқ афрӯзад даме, вои умре ки ба аҷзу нотавонӣ бигзарад, тӯй бошад, тӯй бошад марги он ки ормонаш дидааст, ҳайфи оне ки зи олам ормонӣ бигзарад. Зиндагӣ зебост, зиндагӣ зебост, зебо дил бидеву дил ситон, қасди худ аз умр гир, охир ҷавонӣ бигзарад. Маҳзун, ин фарёд аз руди равон бишнидаам, эй гаронхобон, шитобон зиндагонӣ бигзарад. Бале, саломат бошед, ташаккур, зинда бошед. Аз барномаи фазо чӣ бардошт кардед шумо? Аз барномаи фазо бисёр ғизои маънавӣ гирифтам, аз оне ки шумо аз як шоири ватансарои миллат ки дар таърихи адабиёти муосири тоҷик ин қадар нақши мондагор доранд, ин қадар ёд кардед. Аз ин чиз бисёр шахсан ман имрӯз фаромӯшнашавандатарин рӯз дар таърихи ҳаёти ман мешавад ки ин қадар иқдоми некро пеша кардед. Сипос, сипос барои эҳтироматон, ташаккур. Хуб, Ҷумъахони Расул, мо андак андак ба анҷом расида истодаем. Шумо ҳам бигӯед ки чӣ тадбирҳои навин гузоштед дар пеш, боз мехоҳед ки ҳамин гуна сурудҳои баландмазмун омода бисозед, барои рушди ҳунаратон чӣ кор мекунед? Албатта, мо дар пеш иди фалак дорем бо устод дар ансамбл, бо тайёриҳо ба ҷашни фалак, чун фалак ҷавонӣ шуд. Дар охир якчанд рубоӣ аз устод Маъзун иҷро мекунед. Саломат бошед, ташаккур. Ман дар роҳи эҷоду ҳунар барои ҳамаи шумо муваффақият орзу мекунам. Сипос мегӯям ки вақт ҷудо мекунеду меҳмони барномаи мо мешавед ва бо пешниҳоди мусиқиҳову таронаҳову эҷодиётатон таъби бинандаи моро болида мегардонед. Сипоси дигар ба шумо барои омадан ва барои атрофи ҳунару эҷоди устод Сафар Аюбзодаи Маҳзун ҳамчун дӯст, ҳамчун ҳамсоя суҳбат кардед. Ин воқеан аз он дарак медиҳад ки мо миллати шеърдӯстдор ҳастем, мо миллати шоирдӯстдор ҳастем ва эҳтиром ба нафарое ки қалам доранд, эҷод мекунанд дорем. Воқеан саломату сарбаланд бошед. Ва бинандаҳои азиз, мо ба барномаи ин шоминаамон нуқта мегузорем ва сипос мегӯем барои ҳамаи шумо барои тамошоатон ва таманно мекунем ки ҳамеша хушрӯзу муваффақу бардаму солим бошед ва рӯзгоратон пур аз шодиву нишот бошад. Таронаи анҷомиро мешунавем то нашрҳои навбатӣ. تو سوختن میباید. باشم. در سینه ما مهری وطن میباید. یه بلبوزی فراقی گل سخن میگوید. یه درد و غم خویش در چمن میگوید. یه اما دل من به شعر